ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкашдо мекунем хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо даркорай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номераи имо ба саби мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран астае, ки мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро падлиса кунем. Дар имо ба сабтон марҳамат рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. Дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Сомонӣ гуфтагӣ аст, кӯчаи Нодира 86, пеши стоянка, пеши таксиҳои Хуҷанд, яъне ки аз роҳи Калон мега то хонара 200 метр роҳ аст. 4 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 3 дар хона кардагӣ тайёр, ки як та калидор баня, як тага веранти 6 ба 13, тага подвали 3 ба 9 дорад. ошхона баня, кухни адела, гирди хона полни худ маҳкам, хобхона ремонт кардагӣ, кондитсионер, термос ҳамаш 100% омода ва тайёр аст. хона даме дорем мега зиндагӣ мекунем, мега ягон камбудани ҷои беҳтарин, ҳамаш қоидаи шаҳри Душанбе. фурӯхта мешавад бо нархи 320 000 сомонӣ. бо арзон нам мешавад. дӯстони азиз, ки кадоми конкретно мехарам, мега арзон мекунем. ҳуҷҷатҳои хона 100%, чойлоби ангур ҳамаш ҳаст. 320 000 сомонӣ. дар рақамошон ватсапам пайваст дорад ва рақамошонам кор мекунад. ба кадоми шумо ки маъқул аст, марҳамат тамос гирем. хонаи фурӯшии заминӣ навбатӣ аст. барадорон, хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, дар ҷамоати Чоргул гуфтагӣ аст, деҳаи Гулафшонӣ 2. ҳамин хеле маълумот аст, дигаша пурра карда мегиред. 6 сотиқ масоҳат дорад, ки 3 дар хона кардагӣ тайёр, як та калидор баня, ошхона, дегдонхона, анҷомхона, ҳамин хеле аст, гирдиш полни худ забор гирифтагӣ бо семенблокати. сарошам мефурӯшад, мега бо нархи 230 000 сомонӣ. бо арзон ам мешавад. хонаҳо ремонт кардагӣ аст, то роҳи Калон мегад 250-300 метр роҳ аст. ҷои соза мега обсоят мега пастени аст, яъне ки хай бухтон дига маълумот чап мегирен. 2 та рақамои Тоҷикистон аст ва як та рақамои Россия аст. дар рақамошон имо, ватсап, пайваст доранд. 230 000 сомонӣ. аввал биён аз пеш хонара бинем, мега бо ягон сом савдо мекунем. ба кадомтон агар маълумотош кам бошад, марҳамат рақамошон кор мекунад, ё ки занг занед, дига маълумотша аз соҳибашон гирен. шумо там агар хали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, мошин бошад, марҳамат сурат маълумотша роя кунед. мо дар видеои оянда инами хе эълон реклама мегузорем. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар Янги Қурғон гуфтагӣ аст, наздикии кирпични ноҳияи Рӯдакӣ мешавад. аз Янги Қурғон мегад то Душанбера мегад 15 километр пеши кирпични. барадорони азиз, ноҳияи Рӯдакӣ. бештар маълумотша мегирен, ҷои беҳтарина мега соҳибшон. 5 сотиқ замин дорад, ки 4 дар хона кардагӣ тайёр, як та калидор баня, ошхона, дегдонхона, гирди хона полни худ маҳкам, калидорам дорад. оби менӯшиданӣ ҳаста ва оби гарм ва хунук, яъне ки қатъи шуд термос ҳамаш ҳаста, бо оби скважинам дорад. барадорони азиз, хай бо иша пурра карда мегирем. дар беруншам ошхона, аловхона, яъне ки ҳоҷатхона аст, дегдонхонаш кати 10 ба 3 инам хеле ҳаст. подвалам дорад, об, свет, пайседи хонаҳо ремонт кардагӣ беҳтарин. ҷой сода мега гирди хона полни худ маҳкам, дарахтои навниҳо, гулҳо, рӯи ҳавлишам бетон кардагӣ. фурӯхта мешавад бо нархи $40 000 мега соҳибшон. бо арзонтар ҳам мешавад. рақамон мегафошон аст, дар рақамошон ватсапам пайваст доранд. кадомтон мехарем, бо арзон карда метавонед. мега хонаҳо ҳамаш шароитош муайян аст. аделни кухни баня ҳамаш ҳаст. гирдаш полни худ маҳкам. бисёри бад гап намезарад. ба кадоми шумо ки маъқул аст, марҳамат рақамошо кор мекунад. тамос гирифта пурра маълумотша гирен. аз шумо хоҳиш мемонад, ки я лайк бепула гузоред ва имконият бошад ҳамин силкаи навори моро дар ватсапи мотон падлиса кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. барадорон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар 46 микрорайон гуфтагӣ аст, соҳибшон. якхонага квартира аст. барадорон, дар 4 ошона қарор дорад. 30 квадрати метр, ки обсвет дорад, ошхона, баня, балкон дорад. криша мегад ремонт кардагӣ аст, ягон об намечака мега соҳибшон.
ҷойи соза мега открити лестиса пеши квартирада мега мактаб садиқ бозорча ҳаста мега соҳибшон бо нархи 215 000 сомонӣ фурӯхта мешавад бо арзон ам мешавад як хонага мега дар калон аст хайр ремонтш средня барои зинда кардан 100% мешавад 215 000 сомонӣ номерош номеро мегафон аст кадоме ки мехара мега занг зана бештар маълумотоша ба соҳиби одамои харидар мефаҳмонем тирезаҳои пластикии нав часпонда балконам дорад марҳама метавонед ки дигар маълумотша аз соҳибашон гиред. квартираи фурӯшии навбатӣ аз соҳиббарадарон дар шаҳри Душанбе гуфтагиаст райони Гипразем. Духонага квартира аз соҳиббарадарон дар 4 ошина қарор дорад 46 квадрати метр. обсвед аст ошхона баня кухни термис кондитсионер хона ремонти замонавӣ кардагӣ мегӯяд навастройка дом аст уже омода ва тайёр ки балкон надора мега соҳибшон неки ҷои созда мега ҳамаи шадош муҳайё аст хай бухтон дигар маълумотча мега доми 4 ошина дар чормаш қарор дорад фурӯхта мешавад бо нархи 306 000 сомонӣ бародарон бо арзон мешавад қариб ки мумкин хай арзонтар мекунад 306 000 сомонӣ гуфтага аст соҳибшон срош намега сум дар тоқа вариантои сумкати мега арзонтара метим 46 квадрати метр дар Гипразем ба кадоми шумо ки маъқул аст рақамошон мондаги аст мегафон кор мекунад метавонед ки тамос гиред шумо агар хали хонахар бошед квартира дар комментария нависед чӣ хел хона аз куҷо мо ҷудо карда пешкаштон мекунем. замини фурӯшии назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб гуфтага аст соҳибаш дар қитъаи шашум 6 сотиқ замин дорад ки се тарафашон мегӯяд маҳкам аст ҳуҷҷат дора мега замин обсвечам ҳаст дар ин ҷа уже гирдванаш мегӯяд полни худ зайнита одамо зиндагӣ доранд 6 сотиқ замин се тарафаш маҳкам ҳуҷҷат дорад нархаш 35 000 сомония замини обӣ ба кадом бародаре ки аз територияи шаҳри Кӯлоб қитъаи шашум хел замини холӣ дар кор бошад маърамат рақамошон номерои вавилон мондагӣ аст метавонед пурра маълумотша гиред аз шумо хоҳиш ки нами лайк бепула гузоред имконат бошад навора силкаша дар ватсапи мо подписа кунед раҳмат барои дастгириётон. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе нашам дар 33 микрорайон гуфтага аст пеши гаи як хонага квартирае ки неки духонагашам када мешава мега соҳибшон дар 5 ошина қарор дорад 41 квадрати метр обсвед аст ошхона баня кухни балкона дора мегӯяд ва педелка мегӯяд мисол метавонед ки шумо духонагам кунед мега мешава мега соҳибшон ремонти хона хай средня барои зиндагӣ мешавад атаплени оби гарми хунукам ҳаст хоб нархаш 258 000 сомонӣ гуфтага аст соҳибшон бо арзонтарам мешавад ки як дона сурат дошта 258 000 сомонӣ кадоме ки кан карда харидори аниқа мега бия аз пеш бинам арзонтар када метием номерош номеро тисел аст маърамат занг занед дигар маълумотоша аз соҳибашон гиред фақат шумо дастгирӣ кунед лайкора монед. замини фурӯшии навбатӣ аз соҳиббарадарон дар ваҳдат қарор дорад ки тарафҳои ҳамин сентра гуфтага аст маълумотҳои пурраи бадашон аст хай хотон бо мегиред замини фурӯшии назди ҳавлигӣ бадон 6 сотиқ замин гирдаш полни худ маҳкам мега ҳам хеле временка уже тайёра ки ҳуҷҷатҳои замин мега 100% хона нимкула дохтагӣ аст қум ҳамин хеле санг дорад гирди хона полни худ забор обсвет дорад бо нархи 55 000 сомонӣ бо арзона мешавад ҷоиша ки баъдон агар нафаҳмида бошед рақамошон мондаги аст номерои мегафона кор мекунад метавонед ки пурра маълумотша гирия мега сирошона сум дар кора мефурӯшем шумо дам агар хали заминҳои фурӯшии хона мошин мағоза чизе ки барои фурӯхтан бошад маърамат сурат маълумот адрес нарх навоша роӣ кунед инам хел реклама эълонда мегузорем. квартираи фурӯшии навбатӣ аз соҳиббарадарон қарор дорад дар шаҳри Душанбе нашам дар тарафҳои южни гуфтага аст соҳибшон шаҳри Душанбе орионтур пеши тарафҳои южни мега соҳибшон хайхтон аниқ када гирен духонага квартира аст ки дар дуюм ошона қарор дорад 34 квадрати метр ки доми 4 ошона аст дар дуюмаш қарор дорад 34 квадрати метр обсвет баня ошхона кухни ҳаст нархи хона мега 340 000 сомония бо арзонтар мекунем мега ҷои беҳтарин лаби роҳа мега доми намхе кирпич мега ҷой сода дар наздикиш мактаб мағоза амхел магазин амхел чизо ҳастай хоб баъдро хай маълумотош пурраи бад нест барами худатон бо пурра када гиред дуюм ошина мега нархаш хайнамҷа мунасика 340 000 сомония мега арзонтара мекунем бисёри бад хай гап намезанед ба кадомтон маъқул аст маърамат рақамошон мондагӣ
пурра маълумота гирем. замини фурӯши навбатӣ аз сайбадро инашам дар шаҳри ватае ки деҳаи посёлкаи наврӯз мега соҳибшон болои мушинбозор. шаҳри ваҳдат посёлкаи наврӯз болои мушинбозор ҳамихел маълумотҳои пурраш ҳаминае. 5 сотиқ замин астае ки як чанд дар хона фундаментош рехтагӣ астае. гирди хона мегад полни худ маҳкам бо қайдига мисол санг панг қум ҳамихел чизодор барои ягон стройка дантон бардорон. садошона мефурӯша мега бо нархи 110 000 сомонӣ. вариантҳои алишам астае ба ягон квартира. кадоми сумкати мехоҳад ягон чи муомила мекунанд, кадоме ки алиш мекунанд болоиш хай маслиҳат мекунед. номерошо номери мегафон астае. ба кадоми шумо ки маъқул астае марҳамат тамос гиред. 110 000 сомонӣ шаҳри ваҳдат посёлкаи наврӯз. лайкора дареқ надорем монед ва навора то охираш тамошо кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ аз сайбадрон дар шаҳри душанбе дар райони фирдавсӣ гуфтагӣ аст. 65 микрорайон пеши мактаб садиқ магазин бозорча ҳамаш бозор яъне ки наздикае. духонага квартира аст дар якум ошина қарор дорад. 45 квадрати метре ки обсвет дорад. ошхона баня кухнӣ ремонти хона хай сода астае. навкадагӣ аббои ҳамаш дадагӣ астае. пешхона мегӯяд мағозат ҳама чизои лозимӣ аст мегӯяд доми 5 ошинае дар якумаш қарор дорад. фурохта мешавад бо нархи 260 000 сомонӣ бо арзона мекунем мега соҳибшон пеши мактаба мега ҷои созае. баъдрон ба кадоми шумо ки маъқул аст рақамошон рақамо мегафон аст кор мекунад метавонед ки рафта аз пеш бинед ки маълумоти пурраша гиред. шумо дар магар амхали квартираи фурӯшӣ хона мошин бошад марҳамат сурат маълумот шароит кунед фурӯш реклама эълонда мегузорем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аз сайбадрон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар райони сино гуфтагӣ астае пеши дарвозаи наврӯзгоҳ. бадони азиз ҳамихел маълумот астае иҷа бисёруша хай хатон астае худотон аниқ када гирен. обшо мега 2 сотиқ замин астае ки ду дархона якта калидор баня кухнямаш дар дарунаш астае ки бо як калидори дароз евра ремонт кадагӣ астае. канализатсия дорад. гирди хона маҳкам дарахтон гулҳо рӯи ҳавли стяжкадагӣ термис кондитсионер кухни гарнитур аббои ҳамаш кадагӣ астае. хона мегӯяд полни худ мега ҳамаҷош рӯне ки евра ремонт кадагӣ астае мега ҳамаи шароитош муҳайёае. об свет мега пастяни астае мега термис хона ҳамаш қоидавӣ берун шуда бо хали ҷои беседка яъне ки веранд ҷои мештанӣ доранд. бо нархи 400 000 сомонӣ гуфтагии соҳибшон нархша бо арзонтарам мешавад. кадоме ки мехарад ҷои гараж мега ҷои сета мошинмонӣ дора мега ҷои рӯи ҳавлишта мега се мошин мега меғунҷа соҳибшон. хоб рақамошон рақамои тисел аст. ба кадоми шумо ки маъқул аст марҳамат тамос гиред пурра гиред ҳамаш нав кадагӣ аст мега даврӯза ҳамаш заккасакати часпонда мега марҳамат тамос гиред. шумо дар магар амхали хона замин квартира бошад дар ватсап имо рӯй кунед ин ҳамихел реклама эълонда мемонем. хоб ин буд 12 хонаи фурӯш. мо дӯстони азиз то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо. то видеои боздид.